тоҷикоя гап дорам ба гузашта саволот ҳар чизе киш гузашт. Ягон кас қати ма пойга накардестам пешкина. Муҳаммаҷон, саволи аҳам ма бигем дарднок барои мухлисои ММА Тоҷикистон. Вай барои ман шанси хубе, барое ки вай номдоре дар UFC. Это очень принципиальный бой. Мошиноро мефурӯхтем, хонаҳоро мефурӯхтем, мерафтем рад. Ҳамин сол контент дада 54 нафар баромад кард, 48 каса контракт додам. Суҳбат барои чӣ боецҳои тоҷика кам подписат мекунанд? Сабаб дар чӣ бошад? Чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Хуб мешид вақте ки ин хеле меҳмон биёяв дар дастакш ягон чиза ки дига биҷиқӣ, мисол дар мактаб битарсӣ, дар зал бирай битарсӣ, мирғ мешай мерай. Инами қашкам доштем. Мар дар пеши хона футбол дана мегирифтан, чти фар бегим. Сагеро хуни дил додам ки бо ман ошно гардад. Надонистам ки саг чун хун хӯрад, хунхор мегардад. И ҳамун саги гуфтагии маълима одам буда, мисол дар любой соҳа мебинед. Уже почти год, как Адаши Авто является главным и надежным партнером освещения ММА в России и в СНГ на ресурсах Бахридин Джолов Официал. И за это время ребята зарекомендовали себя как успешного партнера. Друзья, я как основатель этой компании могу с уверенностью сказать то, что Адаши Авто лидирует по ценникам по всей России. Так что, друзья, подписываемся, ставим лайки на все видео, которые я закидываю, и забираем свой автомобиль за наличку или же под выкуп. Спортивно-информационный канал Бахридин Джолов Официал рекомендует вам покупать и продавать автомобили вместе с успешным компанией Адаши Авто. Спасибо. Ну что, друзья, всех приветствую, ассаламу алейкум. Находимся в филиале клиники Огузмед Хайт Клиник у Кемала. Друзья, напоминаю, до Нового года спешите сделать пересадку волос. Почему? Потому что будет подорожание. Те цены, которые есть в Огузмед, нету нигде в мире. Тот результат, который есть у этих ребят, нет ни у кого больше. Так что, друзья мои, спешите до Нового года сделать пересадку волос у Кемала, пока Кемал добрый. Да, плюс к этому еще до Нового года по промокоду Баха еще минус 15%. Вот смотрю на волосы Бахридина, вообще уже другой человек стал. Так что, кто хочет такие красивые волосы, здесь номера выйдут, запишитесь, приходите, сделаем мощную прическу. Друзья, тут же слова не нужны. Всех ждем в клинике на пересадку волос. Мухаммад, салам алейкум. Алейкум ассалам. Я вот только что сказал, что больше всех выступаешь из таджикских бойцов, то есть часто выступаешь из таджикских бойцов. Но к этому придем, к этому вопросу. Это самый такая больной вопрос в нашей аудитории. Мухаммаджон, бо кадом забон к ним эфира? Тоджики, руси? Забони тоҷикӣ ба филм беҳтар мешавад. Фарқ надорад мо байн дар русӣ гап бизем, тоҷикӣ беҳтаре ба фикрам. Мухаммаджон, бори дигар салом алейкум. Айни ҳол дар куҷо ҳастӣ ва тамринот чӣ хел гузашта истодааст? Ва алейкум ассалом ба тамоми мухлисони тоҷик. Айни ҳол тамринот дар Америка, дар Колорадо, Денвер гузашта истодааст, дар тими Elevation Fighting. Худоро азорон бо шукр як сбори хуб гузашта истам, алҳамдулиллоҳ. Дар бораи ҳарифи худ чӣ медонӣ? Кайда ту пешниҳодаш карданд? Рости аввал карди мо дар Қатар буд, настрой ҳама тарафа фокус дар Қатар буд ва баъд бо 2 ҳафта баъд аз гузарондам дар Лас Вегас. ҳарифам Майрон Сантос, бразилец, дар UFC таф чемпион аст, нағз рафта истодаи дар UFC. ҳарифи хатарнок аст, стойкаи хуб дорад. фикр мекунам ки беҳад бои интерес мешавад иншоаллоҳ. Дар кадом маврид барои ту хатарнок аст? Маҳз дар партер ё ин ки дар стойка? Не, барои ман хатарнок не, вообщем мегум хатарнок аст. Барои ман насиб бошад айда соперникои сахт ама гузаштагим, худоро азорон бо шукр, недооценивад намекунам. Стойкаи хуб дорад, дасти рости хуб дорад, оверхенди хуб дораду почаҳо қади кор мекунад. Чора? поча қати кор мекунад, дар поча дасти хуб дорад, стойкаи нағз дорад, дистанцияро нағз ҳисоб мекунад. яъне ки маҳз ҳамон стиле ки ту дорӣ, теквандо, ММА, хато накунам худ ай теквандоӣ ку? Ай камакак стойкаш бразильский муайтай меган, камакак хеле кикбоксингда наздиктар аст, мисол кикбоксингда ай ҳам хеле ма подвижный, ма чап рост кор мекунам, мисол як тараф да месадам. Бале
мисоли гап санаша алиш кардан ягон хел дар тамринот ягон чи алиш нашуд мисоли гап планнот ма медонем ки вақте ки дар на дар амрико мегзарам мусобиқаҳои худут падар меояд мисоли дар барда мисоли бисёр одамо аз тоҷикистон хеш таворот мебиёянд вақте ки дар амрико гузашт масалан падар омада наметавонад аз баски оне ки виза надорад мисоли гап ҳамин чиз камтар ваёта алиш накард настроёта рости камакак неприятный ҳамшид камакак ба плани мо набуд барое ки ма барои қатар рафтан уже мо ягон 4-5 ҳафта пешаки чиптҳои самолёта мегирему гостиница ҳам чизоро мегирем ма ҳамира гирифтагӣ будам айхудам мисол расход кардам ҳамин чиза камакак ҳамин сум сӯхт фикр мекунам ки ҳар чизе ки намешава хуб айда дар як неъмате дар як ҳикмате аст албатта карде ки дар нью-йорк мегзаранд хато накунам дар лас вегас лас вегас главный бой вечер кияй ян қати мераб аз сабаб дар чӣ буд ки ай қатар муҳорибаи худро перевод карданд вегас ростӣ намедонам ягон чи нагуфтанд ягон чи вай накарданам ҳамин менеҷер занг зад ки мисол дар лас вегас ҷамъ мекунем гуфтам ҳалитам муваҷҷоҳ хато накунам менеҷери худ командаи али абдулазизе али абдулазиз фирдавс яъне ки менеҷери худу ва менеҷери самандару менеҷери лоиқ раҷабов бале иншаллоҳ номи залтон чиай elevation fight team high altitude ту ҳама вақт дар ҳамин ҷим вай мекардӣ на тайёрӣ медидӣ барои чӣ интихоб кардӣ ҳамонҷода ростӣ ман аввал дар лас вегас будам дар онҷо зиндагӣ мекардам ба вақте ки ковид шид иҷа кӯчидам пеши як-ду дарак далер баъд қатъиян мо истодам ҳамо пешниҳод кард ки ҳамхеле команда ҳаст ҳамхеле чизо ҳаст вақте омада маъқул шуда весои ма бисёр буданд вазнои 66-70 ҳамин хотир уже 5 сол мешавад ки ҳамҷо дар ҳам зиндагӣ мекунам ҳам машқ мекунам дар ҳамон ҷамъ ҷастин гейҷ ҳам қатъиён тайёрӣ мебинанд бале беҳтарин ана муҳаммадҷон саволи ҳама бигем дарднок барои мухлисои ММА Тоҷикистон ана барои чӣ файтерҳои тоҷик ниҳоят кам баромад мекунанд lekin худоро шукр худут ҳама активни инаи сол худо хоҳад сеюм файтт мешавад дар 2025 ростӣ намедонам дар ин савол ҳар як одам ай худаш зависит мекунад мисол положение оилавӣ мисол шояд мушкилӣ дорад дар оила шояд мисол ҳисоби маблағ мушкилӣ дорад ҳар хел шида метавонад мисол мо намедонам акаҷон ки чанд қа баромад мекунад ки чӣ қа баромад дорад ва ҳамин қа мегӯм ки ма ягон рости гап приятное вақте мара мегӯям ки ты активный ты хеле не ки рости гап ман медонам худованд ягон кас қати ма пойга накардестам пешкунад мисол ман зурм аи зура ё ки и ай ма беҳтаре ма планои хидмат дорам цели хидмат дорам ва ҳамон хотир ҳар чизе ки барои ма муяссаре ма ҳамон чиза преследовать кардестам ҳамон раҳ дарафтестам да мақсад ҳамин чиз бениҳоят дар кора лозима рости гап и варзиш на танҳо хоббияи ҳозирашда и кори ма ҳам аст да маблағ кор кардан мехоҳам заруре баром ҳамин чиз ба ҳамон хотир тез ҳаракат мекунам ки биром таърихсозӣ чӣ чизиш таърихсозӣ бале ҳама чизи асосие акаҷон аввал мо сар мекунем рости гап дар кала ҳамин айда мисол ҳар як одам мехоҳад ки ба умроду мақсадаш бирасад ҳар як одам мехоҳад ки мисол камарбанда бигирад дар ҷои беҳтарин ҷамъ кунад бале ин чиз ҳама аввалин дараҷае ва баъд дигар чизаш не ки дар ҳолати ма данный момент ҳам иша ҳам уш бисёр хуб ана ман мехостам як вай кунам як статистика кунам дар як мушоҳида карда бурон гуфтум ҳамин файтерҳои худмон нисбат ба файтерҳои ҳамсоя дар кадом ваянд да мисли гап дар кадом қабатанд дар топ чанданд да мисли гап баъд ана русӣ мегӯм по рейтингу Fight Matrix пятёрка лучших бойцов Центральной Азии в весе
до 66 килограммов Наимов занимает второе место. На первом месте находится боец из соседней республики. Ты согласен с этим рейтингом? И, да, конечно, самое главное, я есть там, мое имя есть там, и все. Для меня это важно. А так, кто занимает первое место, кто второе место, для меня это не важно. Мухаммаджон, ты в победной серии из 2 побед, алхамдулилlah, вот, к ряду. Не хочешь ли вызвать на реванш Лиму? Дилет не сте хамичиски, я буду реванш за не хочу. Рости хаст, аки хасте, мисол, и чиз ба фикрам намешава, ба хотири ки вай як вес поён рафтаг, агар боло бе, ҷону дир оянда агар бибинем, барои чӣ не? Еги як вес поён рафт, мо ин да меспоримаш. Мо ин Мы бахамски. мо ин да меспорим, мо ин увер наметона задавая. Иншаллах, иншаллах. Ба фикри худ барои чӣ дар ҳамун бой ту мағлуб шудӣ? Ростӣ, тоҷико як гап дорам ба гузашта саволот ҳар чизе ки гузашт. Мисол, аю бохт як дарси хуб гирифтам, на танҳо дар спорт, дар зиндагиам да. Мисол фаҳмидем ки кие, чие. Бисёри бародароро ай даст додем, алҳамдулиллоҳ. Бисёри дӯстои наздик дур шудан, худоро ҳазорон бор шукр. Хуб якаҷони хеле чизо аяк ҷиҳат. Ҳар як чиз мегӯянд ки худованд дод неъмате, надод ҳикмате. Мо ҳама вақт ҳаракат мекунем ки ғолибият ба даст биёрем. Не ки агар нашава, ҳеҷ чиз дар контроли мо нест. Не ки алҳамдулиллоҳ сахт тамрин кардестам, худшу машқ кардестам, мотиватсиям зиёдтар шид. Рости гап, соперники ман аввал дига кас буд. Мелсик Багдасарян буд, баъд Правша буд. Ма левша буд, то есть ма рости гап 2 моҳ 3 моҳ фақат против левша тайёридам да. Ҳамиҷам як гуфти гапо иштибоҳем кардем ки фикр накардем ки мешава як рӯз ки соперника охир далиш кунанд. Мо бояд дар любое положение тайёр бошем. Вай полный ударник буд, аи камкамак камтар удар кав, қати греплинг. Мо ҳамин чизда аҳамият надодему, ба ҳамон хотир дарси хуб мешава акаҷон. Мисол як опити хуб мешава да. Зур мешуд агар боюд дар Қатар мегзашт, мисли дофи дигари бори 5 декабр мехостум худат даъват кунам Москва. Файти зур мешуд Москва, турнири Калон Фаридун, Азам, Осимхон, Муборакшо, Ҳофиз Соқибеков, Искандар Мамадалиев. Зур мешуд. Амития меомад, Нурулло меомад, Муин, ҳама каса ҷамъ мешудем, гарини зур мешуд Москва. Иншаллоҳ хайр оянда мешавад ака. Иҷада мо дорем ба ҳамон варзишгарое ки номбар кардем, ба ҳамаш муваффақият хоҳонам. Иншаллоҳ, иншаллоҳ. Мисли ки Москва омодааш осонтар айда, Америка рафта хай виза дар кора, хуб медонӣ ку. Ҳар кас агар мерафтем ҷамъ мештем дар бои хитам брат. Гуфтем ҳамун гапо, мошиноро мефурӯхтем, хонаҳоро мефурӯхтем, мерафтем брат. Беҳтар мешавад. Иншаллоҳ як рӯз мешавад ака. Иншаллоҳ. Иншаллоҳ кор кардестем брат, барои оне ки визаро гирем, Америка равем, ана дар ҳамон ҷо иштирок кунем. Иншаллоҳ. Ҳаракат кардестем. Мухаммад, кого ты должен победить, чтобы войти в топ-10 рейтинга UFC? В своем весе, естественно. Рости гап намехом пеши баъд парвоз кунам. Дар пеш соперники сахт дорам. Ман бояд амира мағлуб бикунам аввал ва баъд аз ин ба пеш нигоҳ кунем да. Иншаллоҳ варзишгарои хубанд дар топ 15 дар вазни ман. Агар ами промоушен барои ман медод, беҳтарин мешид. Агар иншаллоҳ ам бояд ман бигзарам, худо хоҳад, ва сари баланд, фикр мекунам ки ҳамин чиз выход барои топ 15 ҳамин бой, барое ки манам барои ӯ шанси хубам хича нишон доданда, вайам барои ман шанси хубе, барое ки вай номдоре дар UFC, чемпиони тафай. Барои ман это очень принципиальный бой. Долгуем да ҳаққи Муҳаммаҷон, иншаллоҳ, иншаллоҳ. В целом, чӣ фикр доред дар бораи дивизиони худут? Интересный. Оз як гап гуфте накард насчет активность истодан. Медонед чӣ? Мисол фарз кардем ина ман ҷанг кардам июнда.
номи ман меғалта 20-25, ман ай 16 боло буромадам. Ман вроди активни среса будам, ай 16 ман топ 16 ра зада будам, Натаниел буда, ҷон 16 шид, бо партофтан намедонам 40 чанд шидам, 50 чанд шидам. ҳама активни местан ака бениҳоят тез мисол ҳар думопас имопас ҷанг кардан мегиранд да варзишгарое ки топ 15 дуромадан баъд топ 15 аммо вақте ки рейтингта ҷо дагирифти ҳам 15 да уже байни рейтинго ҷанг мекунӣ агар бой додӣ ҷотам мегиранд агар биридӣ бо боло рафтан мегирӣ бениҳоят мушкиле агар активни бести хуб агар камакак дер кардӣ ҳамин чиза майдаст доданаш мумкин да ака. С точки зрения профессионализма, брат, насколько профессионально каждые 2 месяца выходить, как Мераб Девалишвили? Ака, красавчик, одам наследиша сохтестай, рекордсмен шидестай, зрелиша нишон додестай, кор кардестай. ҳар кас дар ин чиз муяссар нест ака. Рафтан қади калоно UFC гап задан ки ман тайёрам бо мебурам ҳамин сол якта дига. Ин чиз да дили гурда дар кора. бениҳоят дили гурдаи сахт дар кора. Пётр Ян и бигем вай нестай да. Да. Не из улиц. Да, Акалипша нест. Соперник хубай. Не ки мера вай худаш сахти бад бори дорад. Да и бовариам гуфт гапо даст пора бояд баланд кунӣ да. Задагиаш як уже ябурку Мераб Девалишвили? Мера задагия. О, задагиаш уже ябу. Медонам. Мегум ки Пётр Ян ҳозираш дан ами топ 5 ака ягон бор осон нестай. Топ 5 вақте ки одам медоре ку любой кас топ 5 метавонад чемпион шидан. Любой кас да. Муҳаммадҷон, дар ҳақиқатан ҳам ҳозир дар бораи бойцо чемпионо гап задем ки ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ҳар як тоҷики тоҷикистонӣ ки ашадӣ мухлис ҳастанд, мухлиси ММА ҳастанд, мо ҳама бойцоро ҳурмат мекунем, лекин мехоҳем ки бисёртар бачаҳои тоҷик дар UFC бошанд. Ба фикри худат. Ина мисола бо Али Абдулазиз қати Фирдавс бародари худ мо тоҷика ваям суҳбат барои чӣ бойцои тоҷика кам подписат мекунанд? Сабабш дар чӣ бошад? Сабабш да ба фикри ман саволи худтон да ҷавоб додан аввали мавзӯъ да ака активни будан. Организация дар UFC дар ҳамаи Америка организация ҳастанд Tough Enough, Cage Fury, LFA ҳаминҷо да баромад кардан пояса гирифтан дар кора. Мақсад агар ин хел бинем ҳозираш да ягон кас назадест. Мисол ягон кас бизана ки о действительно ҳамин заслужен. Камакак наздик буд файрод чам кардан Некруз Мирхоҷаев буд. Дар вақти безек файродш карданда вақте ки коленкаш баъди операция буд тоже восстанови набуд. Як мо ду моҳ пас файродш кардан ҳамин сабаб наметавонист баромад карда. Некруз буд. Дигар ихе бигирем ҳастан бародарон мезананд. Мақсад пояс ҳамо промоушен дар кора якай бардем. Ин фикри шахсан ман фикри мисол на ягон кас дигар фикри шахсан ман мисол ман мебинам ки мисол Азамат Бекоев Асетине ки аст чемпиони LFA буд подписат кардан. Муин Гафуров чемпиони LFA буд. Оки дорем Хайд Нурулло Алиев через контендер даромад. Хатам через контендер. мат тафнафа гирифта будам акаҷон. Мақсад бояд организатсияда хата нишон битӣ да. яъне ки организатсия созмонҳое ки аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳаст нестанд ва ё ба ҳисоб намераванд, яъне ки мераванд агар рекорди хуб бошад. ҳозир медонед як как раз бигем тавсеяи хуб барои варзишгарои ҷавонои худмон мешавад. ҳамо UFC ҳаракат кардааст ки беран аз Амрико шоу бисёр кунанд. Саудӣ, Баку, фарз кардем ҷо ина Қатар да мешавад. Ҳамин территориҳо вақте ки мешавад, например Brave аст дар Дубай, дар Абу-Даби. Бо якта дига буд Wire Warriors аст. Иҷам подписат мекунанд. Ва ё мебинанд ки агар ягон кас айбой буромад ба сабаби травма ба ягон чизи дига, ҳамин одаморо файрод мекунанд хчон. Вай мисол мезана Typology чӣ хеле ки шумо ҳозир ба Fight Matrix қайд кардем, ҳамуҷа нигоҳ мекунанд, ҳамуҷа файрод мекунанд.
мисол матчмейкерии UFC ҳам хеле файрод мекунанд. Фарқ надорад, дар ҷо самое главное барои UFC рекорди тоза дар кор, бигем бояд ту финишер бошӣ, нокаутёр ёки сабмишн мекунӣ, ёки мисол болевой приёмо, ёки зрелищный боец. Яке бои фикр кардем Доробшон Аботов задагӣ буд ки мутаассифона бой дод, мисоли Доробшон шанс дошт ку мисоли бо бачаки дигари Фирдавс да Шанхай мончаку Халим буд, номаш чӣ буд 70 кило ваям бой дод. Ҳамин сол ду тоҷик бой доданд барои бурмадан да UFC. Доробшон у бачак Халим буд, номаш бурмадак. Ду кас на самом деле рост имконията айдаст додем. Лекин ҳамин Самандара барои чӣ вай намекарда бошанд аъзои UFC бошанд? ростӣ намедонам акаҷон, Самандар мақсад вроди Америкада машқ кардастен, намедонам ака. Қатиш дар тамос ҳастем? салом алейки хубаем, салом алейки хубем, мисол гапи хуб мезанему, хеле нашуд бой нашуд вай напурсидам рости гап ака. Ай бачаҳо мефаҳмам, бачаҳо гап мезананд ки ихе кард ухе карда, неки ягон вай надорам да. Нурдо Алиев қатиши? Алиф хати гап мезанем, мисол ака хеле наздик ай варзишгаро ма хати Лоиқ Раҷабовам, мо бениҳоят наздик. Я мене чӣ дорад? мисол қати ҳама варзишгаро алҳамдулилло ман ягон вай надорам, шукри худо салом алейки хубем, ҳурмати иззат дорем. Не ки қати Лоиқ Раҷабов ранги акавду дар беҳтарини наздикем. Лоиқ барои чӣ намезана? Чӣ сабаб боша? Лоиқ ая вазн боло биромад, UFC да камакак ҳози мушкила айчи сабаб ҳамин сол контендерда 54 нафар баромад кард, 48 каса контракт додам. анака фикр кунем ки чӣ хел мушкил мешавад даромадан. 48 кас ростери UFC да одам бисёртар даромад. вақте ки хеле мешавад, UFC ҳаракат мекард ай ҳамун дуран сир кунад. берангӣ не, берангиро қабул кунад не. ҳам хеле ваям дорад да мақсад. ҳамин нюанс ҳам ҳаст. ба ҳамун хотир ваё аввал драна тоза мекунанд, Лоиқа номша дар бигем муддати кӯтоҳ, яъне короткий промежуток мегӯянд ку дар ҳамин чиз мондагианд. кадом вақт дар кор шид Лоиқа файрод мекунад да. Яъне ки гарени невыгодная, мисоли гап, ту бояд ҳарифи худта бини, тайёрӣ бини, готовиться мегӯянд ку под соперника, а тебя получается на замену запускают, ну грубо говоря, как мясо. замена мисол мешавад да. бисёр ҳолата замена. агар Лоиқ зрелищный боец шавад, Лоиқа мисол вай накардагиан, а UFC сир накардагиан, Лоиқ зрелищный боец, UFC да Лоиқ дар кора. просто ҳози ҳамин UFC ҳамин масъалае ки варзишгароро озод карданда мушкилӣ дорад. бениҳоят бисёр одам мисол па контракти хеле агар дар як сол UFC 3 бой туда дода натона, тира мегира вай мекуна, пули як бойта роӣ мекунам. Агар ту бояд ҳар сол бизанӣ. агар фарз кардем ки UFC занг зад, ту вай бугӯ ки не ман наметавонам аз сабаби травма дорам, вай дорам, и мисол дар ту мерава, дар UFC не. мо туда предлагат кардем, та отказ кардем. баъд як чиз дига мехоҳам ҷавай кунам, нашуд ҳама короткое уведомление. худтам ёд дорӣ, худтам на короткое уведомление баромада будӣ ку, нокаут карда будӣ ку якум бой? Да, короткий буд. Мара баъди тафнаф да вақте ки вай шида будам, главный боя брида будам, ҳамҷо шоншоги буд, мара короткий лизда монда будам. Гуфтам мисол метавонем время трамора файрод кунем да. Аихе мисоли қати команда UFC қати ки дастяс дана вайт қати меблена дигарета хед вай салом алейк ҳастен қати дана не яне ки хушу мешносата, не ки Муҳаммад Хатон акам хушу мешносата ку ҳамара ваё мешносан, ҳамара эҳтиром мекунанд ба UFC гуфта ваё, не ки хеле алоқаи мақсад зич надорем, мисол наздик нестем. алоқаи наздик UFC коргарош чемпионо қати доранд ака. мисол дар титул наздикан, одамое ки харизматичниян, одамое ки интересниян барои ҳамбо қати доранд.
فکر میکنم ما از همه چیز نمیرسه برای فایترهای ما که باید یک تا چمپیون داشته باشیم. اگر یک تا چمپیون داشته باشیم آسان‌تر میشه با همه میگن ای ملت همه چمپیون بسیارتر подписать کنیم. مثلا اگر خملاس چیمای چمپیون شد نیوکو جیانش بود که او را подписать کنم با подписать کنم قبچه دیگه подписать کردن شما. Да, да, это тоже. چی فکر داری درباره تاجیکستان، درباره اونی که مسابقه های کلان نمیگم уже UFC بیاید، вообще مسابقه های کلانی جهانی به مثل ACA, OIA, Brave, PFL نمیدونم انا ну и на худой конец почему бы нет UFC, да, хотя это маловероятно. چی намерасаки то есть ҳамин мусобиқаҳо гузаранд барои чӣ? талабгор барои чӣ буданаш намедонам. ҳаст мақсад ваёи хуб дорем, бизнесменои хуб дорем, интерес надоранд ака. фикр мекунам интерес надоранд. яки ростай мегӯянд ки чизе ки аён аст ҳоҷат ба баён нест. бизнесменои хуб бисёр дорем, сумдор ҳаст, метавонад любой кас карда харида UFC-ро биёрад тоҷикистон бигзаронад. ин барои пешравии ватани мо бениҳоят чизи хубе ака. ин беҳад чизи хубе. ин бигем медонед чира вай мекунад? ҳар як шахсе ки ҳозир тоҷикистон омадаст, мисол ягон блогер, ягон шахси, одамои журналистҳоро мебинем, дар ҳайратанд ай табиати тоҷикистон, ай шаҳри душанбе, ай тозагии душанбе, ай ҳамаи чиз. ай халқ бо мақсад представить кунем, агар UFC биёям, фарз кардем, ҳамин қадар балечк мебиёрад ки одамон мегӯянд ки бача и мақсад тоҷикистон дариҷа буда, душанбе дариҷа буда, тасаввурот надорам. ман мисол вақте ки дар инҷа бародарора тоҷикистон душанбе мегӯям, вай фикр мекунам ки ягон қишлоқа, ягон ҷои партуфтагие да. вақте ки охирон вақтҳо роликҳоро майда карда мондестам, геҷи менависам, кори менависам, мегӯям ман бояд бирам ябо, ман бояд бирам ябо. чо даъватшо намекунӣ муҳаммад? чо ҷуръата фарёд намекунӣ геҷи мира? даъват дорам, 2-3 сурат даъват дорам, маблағ дар кор омада. ман даъват мисол ман чира назаридам акаҷон, нигоҳ кунед да. вақте ки меҳмона овардам, ман мехоҳам хушрӯ пешвоз бигирам. дар назари карнайсарина надорам, ман мехоҳам программа дошта бошам. гӯҷои тоҷикистон помир баром шавад, кӯҳҳоро бибинам, дашту саҳро, мисол кӯҳ, табиат, ҳама чиз, шаҳри душанбе. намехоҳам программа организатори хуб надорам. ман худам варзишгарам ака, ман наметавонам ҳамин чиз давай бикунам. ман мисол цел доштам Заводбек Сидакова овардан. Сидакова уже ман намеомодам. баъд ака рости гап хуб мешид вақте ки ин хеле меҳмон биёяд дар дастакш ягон чиза ки дига биҷиқӣ, мисол ин чиз приятно мешавад. сафедӣ ака ягон вай нест ки ҷои мисол геҷи камару усмон қати чечня рафтагиян, бениҳоят нағз вайшон гирифтагиян да, пеш гирифтагиян. ана ҳамин тоҷикистоно ман мехоҳам ҳамхелӣ бикунам. ман барои чи Заводбек Сидакова мисол тай чашм кардагиям. мардак 3 кара чемпиони ҷаҳонай, олимпийский чемпионай ака. олимпийский чемпионо и худаш гем одамои камчина. мо як таълим чемпион дорем, Дилшод Назаров. ман мехоҳам ки молодёж бибинам. ҳамин бача ранги моай монандаи модар. ду даст ду олимпийский чемпион шудаге ба ҳамин хуло. ман мехоҳам ки як мастер-класси хуб бигзарам. ман мехоҳам ки гем таҷрибаи варзишии худа дар дигар варзишгарҳое ки хурдсоланд, ҷавонанд нишон бита. мисол чӣ кор кардам? бо ҳамин сухан дарбораи Сидаков як масъалаи ниҳоят вазбина худ ҳозир бардоштӣ. дар ҳақиқатан ҳам ту медонӣ ки ана волни борьбаи Тоҷикистон ниҳоята сатҳи паст аст. мутаассифона фақат результат легионеро кадестиан. Мисалам чӣ хеле ки внимание да ММА ҳаста аз тарафи Даврон Ҷураев, чӣ хеле ки внимание аст аз тарафи муҳтарам раис Исмоили Маҳмадзоир. Мисалам дар ҷудо ҳамин хеле внимание, ҳамин хеле одам нест ки ҳамун спорта бардорад. Вале волни борьба мо мутаассифона надорем ягон результат. Мутаассифона барои он не ки бачаҳо наметавонанд, бачаҳо талантливианд, зуранд, ҳамаш мебиёянд, росто мехоҳанд ММА, росто мехоҳанд ММА баъд дастгирӣ ҳаст, популярния, фаҳмидӣ, коммерческий спорт аст. А не ки волни борьба, греко-римская борьба, это вообще, брат, ужас. мутаассифона ҳамин чиз ҳамин вая мо дорем, ҳамин бигем ҳамин дарда дорем ки дастгиришон камай. ҳастаю камай. овоз гум шуд, муҳаммадҷон. ҳастаи оз. пайда шуд. рости гап мо камтарак мақсад
хурдтарак будем дар ин профсоюз вақте зиндагӣ мекардам, як волник доштем Азамат Суфиев, мисол то ҳозира дар ами драни волни борьба маъруфу машҳура, чемпиони Осиё, ба қатори ӯ Баҳодур Гург меганша, ӯ ҳам результатҳои хуб додагия дар волни борьба. Аввал бениҳоят хуб буд, аввал волникҳо беҳад бисёр буд. Як мусобиқаи волни мешид, мисол Азамат Суфиев мегуфтанд ус ҳама мерафтанд тамошо мекарданд ва ҳамин интереси одамо гум шид, ба хотире ки интереси варзишгаро худшон гум шид, мотиватсияшон варзишгаро гум кардан аз сабаби маблағ. Бале ана айса рушду равнақ ёфтан. ҳозир бародари бигем ки дар ҳамин волни борьба ака бародаро бисёрам, ман мешиносамшон. Ман намехоҳам ки ба иззати нафси во бурасам, ягон гапе бигӯм ки во бигӯям ки ина мо солуш қайд дадрини залем не ки ту моро қадр накардӣ. Ман мисол бениҳоят дӯстшон медорам, бениҳоят ҳурмату эҳтиромшон мекунам, аммо результат нест. Результат барои шидан маблағгузорӣ кардан дар Маблағгузорӣ, конечно. маблағгузорӣ бошад. Ман ба ҳамин хотир мехоҳам Сидакова биёрам. Ман мехоҳам нишон бутам, як бор бибинам ису усу. Вақте ки ман рафтам ака дар асети қатъи ҳамин элита волни борьбаи дунё шишту хез кардам, вай кардам. Барои ман бигем як ҷаҳони нав буда, чӣ хеле ва ё худу хӯрок доранд, чӣ хеле хчона мисол пеш мебаранд дар волни борьба, барои ман як дарси хуб буд ака. Ман рафта будам пеш, баъзашон чӣ хеле буд охи, баъзашон Бале, даҳшатае, баъзаша даҳшатае вайра. Шашта ҳафта зонаи вай доранд, фақат зонаи чиз, ҷои отопление хӯрдан, ҳама чиз ҳаст дар оҷа. Короче, все условия есть там, брат, все условия. Зайди и тренируйся, и все есть там. Бале. Баъд аниқтар ҷавоб надодӣ Муҳаммадҷон, барои чӣ дар Тоҷикистон мусобиқаҳои калон ба фикри шахсии ту намезарад? маблағгузорӣ ҳамин мақсад агар бизнесмено ягон кас бикунанд метавонанд карда. Ва як саволи дигар ба миён меояд ки мо ҳам хеле арена дорем. Ман барое ки охирон бор дар мусобиқаи таҷмаҳ будам, бигем зали бениҳоят хушрӯ, майдаки компактне, не ки арена и хеле буда, мисол айипара шояд шумо будагӣ на тараф холие. Ана бар зали бошад ки ай 15 то 20 ҳазор одама бубара. И бениҳоят хуба, и барои пешравии давлати мо, пешравии спорти мо, барои мотиватсияи ҷавонон бениҳоят хуба. Ман фикр мекунам ки агар бикунанд метавонанд, ба хотире ки ман уверенам ки любой турист Тоҷикистон биёд дар ҳайрат мемонад. Аввал ай мақсад хушрӯгии Душанбе. Амин медонӣ вай меҳмон дӯст дорем. Ягон кас ҳамо аюҷа гишна рӯӣ намекунем. Ҳамин любой кас дабудро роҳро нишон бите, мегира як пиёла чойот мета, як нон дар пешат мемонад. Мо ватани ҳамин мисол тоҷикои мо ҳамин характера доранд. ҳам кардан дарака. Ба ана ҳамин баҳонаи гузарондани турнирҳои калони бадҳашамати ҷаҳонии ММА мо метавонем як варзиши дигарро дар Тоҷикистон зинда кунем. Варзише ки бигем ай халқи мо ниҳоят дура, бигем хатто дарзи варзишгар дар ҳамин ришта надорем, варзишгари профессионалӣ. Нигоҳ кун, Алмата арена, Ҳумо арена, ЦСКА арена ки худат буди дар ҳамуҷа бои Фаридун. Ҳамино хоккейни аренаам брат. Ай болош специални тахтая мемонанд, фаҳмидӣ? Ай болои тахта намата мемонанд, баъд дарши свет звук мисоли гап бадҳашаматш мекунанд. Маҳз агар хоккейни арена Душанбе созанд, ҳам хоккей зинда мешавад, ҳамин хеле мусобиқаҳо бисёртар мешавад. Бале, фикри хуб ака, фикри хуб. Ҳамин масъала қатъи интервю кардем қатъи Умар Назарович Кремлёв. Хато накун Умар Назарович Кремлёв план дорад дар Тоҷикистон хеле арена бисозад. Иншоаллоҳ. Хуш ба ҳолаш. Наз мешид агар мекардам. Муҳаммадҷон, вақти хитам нагирем, ба фикрам хитам баъд аз тамрин омадӣ камтар бигем монда шидагӣ бояд хол кунӣ. Ана як 5 та савол айваё ай мухлисо аз Инстаграм. Так, админ Taj Warrior, пеш аз баромадан ба октагон чӣ эҳсос мекунӣ? Рости гап, ман як вай дорам. Ҳамин чиза аз Албек ёд гирифтам.
5 савол дорам. 5 савол да ҷавоб метам. Агар ҳам 5 саволи ма агар ҳо бироя, ма ба дили пур ба актагон мебурам. Ма мегум Муҳаммад, мақсад вақташ да хоб кардӣ да. Мисол ҳама чиз ба режима соблюдат кардӣ, вақташ да хоб рафтӣ, витаминизатсияи хуб гузашти, тамринои хуб кардӣ, раундои хуб доштӣ, психологически мотивациони худа тайёр кардӣ, на танҳо физически, психологически. Мегум ҳо мебурам, таваккалту алаллоҳ мегум мебурам. Ҳамин чиз дар ман ҳаст да. Мақсад мегум ма ҳамин самнениро ма ба амал маҳкам мекунам ака. Мақсад чи самнениё дар ҳама дилхо варзишгаро самнения бисёр мебояд да. Дар на танҳо варзишгаро, дар одамое ки бизнесменанд, дар любой кас да, чикор кунам ин намешавад. Барои ҳамин як чиза маҳкам кардан ту бояд действия қади маҳкамш кунӣ. Чӣ хел маҳкамш мекунӣ? Ман худам ман веса кардам, мисол ягон ҷуда бигем ягон чизи безеб нахӯрда будам ку. Ман машқа кардам ку тренер мара гуфта 5 раунд бикун, ман 5 раунд кардам ку. Ман бо баъди 5 раунд бои нахирӣ кардам. Ҳамин чизоро мегум, мебурам ака. Деги Муҳаммад ту 100% тайёри бро ҷанг тамом. Машал ништяк, на самом деле ними психологически беган ку, психологически ҳама чиз да ҳамин ҷае ку брат, ҳама гап да ҳамин ҷае ку. Ҳамин чиза ту полностью ягон хел повод намонӣ ки сомневаться кунад. Ҳамаш ба мегӯям чётко вообще брат, беҳтарин. Молодое поколение, ман фикр мекунам на танҳо ММА, дзюдо, там намедонам футбол, чизе ки набошад, мисли вообще раҳи варзиша интихоб кунанд, раҳои бад дур шаванд. Дар замони ҳозирам тамрин карданам мо қадар хатарнок шуда ака. Ба фикрам саволи ма, гапи маро фаҳмидем шумо. Ман намедонам ҳамин гапа ма метавонам зада ё наметавонам зада, ба хотире ки ман ҳеҷ касам нестам, ҳеҷ чизам нестам. Ман як ҳаёт ҳамин соҳада таваллуд шудам, мақсад таваллуд шудам не, калон шудам. Ман 7 сола ё 6 сола будам машқ мекардам ака. Тренери мо барои ҷалб кардани кӯдак дар дарини спорт, Далет Тюраев, моро чӣ хеле тарбия мекард. Моро як кор мекард ки мо спортро дӯст дорем. Ма баёд маста ки ман касал мешидам, ина мақсад то ҳозира падар модарам мега сагҷони, мега дата, мега сагҷони, мега мисол касал буди чиз медавиди мерафти. Ба хотире ки ман медонистам ки давоҷа мара удовольствие, мисол американцо як гап дорам, меган have some fun. Мисол удовольствие мара ждат дорам. Ман машқ кунам, тамрин кунам, ай уҷа ман як лаззати хуб мегирам. 2 соат беҳтарин. Ҳозир нигоҳ мекунам, бисёр ҷоҳоро намехоҳам гуфтан, агар ба иззати нафси шумо расида бошам, бародаро, бахшиш, амал камай, гап бисёрай. Мисол результат камай, гап бисёрай. Мо бояд тайёр кунем, мо бояд ака кӯдака чӣ хел тайёр кунем. Ман шуморо гап мезанам. Як гаптон мегум акаҷон, шумоам мактаб тамом кардаген, шумоам университет хондаген. Мактаб мерафтем, ака дар вақтҳои худмон чӣ хеле маълимо буданд. Маълимо мезаданд, маълимо сарзаниш мекарданд. Дар мактаб битарсӣ, дар мактаб битарсӣ, дар зал бирай битарсӣ, дар хона биёй падар модар ҷангит кунад, мирғ мешай мерай ака. Грубо говоря, одам бояд як ҷое дошта бошад ки дар уҷа биравам, мисол ай тамрин удовольствие бигирам. Ман мисол ҳозир агар фарзанди худам бихом ягон устод додам, ман 1000 бор пеши паҳлӯ, паса пеша фикр мекунам. Мисол мегирем Комил Боимуродов. Ами толорш вақти мерай, баъд шогирдои имина худаш, ранги стили худаш кӯдакоро дарс метаҳанд. Айбар нигоҳ мекунем, ака як бор равен, обязательно наминҷа каси ҳастай бошем, бирен просто мушоҳида кунен, чӣ хеле ки ҳамун калонро дарс медаҳад, шогирдош ҳам хеле кӯдакоро дарс медаҳад. Кӯдак қатъи ҷои хандада механда, ҷои сарзанишда сарзаниш мекуна, ҷои вайда гап мезана, мисол тайёр мекуна кӯдака, кӯдак худаш мебӯя. 4 сола 5 сола медава, мисол баливой мепара, мехапа, чиз мекуна, потому что это интересно ака. Мо бояд инам хеле ҷалб кунем кӯдака ака. Мо бояд кӯдака чироӣ кунем, аюҷа варзишгар бирорем ака. Аюҷа коро ҳофиз вай не, ҳар як чиз ҷо дора ака. Есть в плане открыть свою школу в Таджикистане? Моя школа? Да.
шояд ояндада ака, шояд ояндада бошад, не ки напакаш то я активный спортсмен, ман наметонам, не ки ояндада шояд бишава, мактаби хуб мешава иншоалло, мактаби мешава ки мисол устодои хуб мешава. Ҳамин хел мекунам ки родителё мисол меоран кӯдакошон айбавида маро бисёр дӯст медорам. Анам хеле мактаб бошам. Мо действительно нами Далет Тюраева нам хеле дӯст медоштем. Так намегум ай падар модада зиёд дӯст медоштем. Неки ғами мора мехӯрд, мора машқ дод, мора тайёр кард ака, пухта кард. Шукронаи Худо ман дар зал то ҳозира мисол дӯстои беҳтарин дар зал дорам, чем дар берун ака. Фаҳмидесен, тарбияи зал дигаре акаҷон. Тарбияи зал ҳам қадар беҳтарине ки мисол агар дӯстои хуб қати круги нас қати буғалти дигаре. Агар устоди хуб дошта боша, ҳамин чиза контрол куна, устод ранги лидер боша, командара пеш бара, и тарбия дигаре ака. Машаллах. И яъне ки устод Тураев аввалин устоди та, я? Да. Яъне ки фундамент дар ами ҳунари ту ҳавай рехтага, я? Фундаменти идина бостан. Ман вақти зал омада будам ака, инами қашкам доштам, як ғавса вай будам. Мара дар пеши хона футбол да намегирифтан, ай пишти фар бегим. Ягон кас хеле чизам намекард. Ман вақти рафтам ака, ҳеҷ вақт якум рӯз аёдам намебирорам, пӯшон мара тари дар танам протектора пӯшон, ҳам тари дар қафом зада, гуфта ки ту чемпион мешавӣ. Он нигоҳ куда. Ҳатто ҳозирам мегӯям ки ман якум чемпиони ҷаҳони туем. Машаллах, машаллах. Қатиш насиҷаҷе, на? Пастайна қатиш рафту омад доре, на? Гап мезанем. Тоҷикистон хабар мегирам. Алҳамдулиллоҳ. Ананам хеле тарбия канда кор ака. Шогирда тайёр мекунӣ ки акаҷон дар вақти мисол як чиши дар оянда фарқ надора, дар ҷодаи дар як чиз дига боша, биёя хабарат бигир. Нагреза ака айти. Ҳаст устод диданшон намехоҳӣ. Ҳаст устодое ки ай диданшон хушҳол мешавӣ. Мебинӣ тар мешавӣ дилет мекунӣ. Субҳаналлоҳ. Бои дидан хоҳӣ ки беном туфача биёрем, айфони 17 биёри тишем мошина қадар каш кунӣ, я? Бои хали шогирдо ба қарр медонӣ, я? Да, бовар ака. Оно бачае ки кира зад ку, Анқалаев зад Тешера маълимуш буд кохи, Тешера. Бовард мошин падар кашкад кохи ки Шама Перейра, о. Мотоцикл, машине. Не, мошин, Форд. Значит, Форд. мотоцикл бо мошиниш додай. Баъди мотоциклам дуруст гуфти ту, брат. Бо баъди бояд мошинмо падар кашкад. Машаллах. Як интервю кардам недавно. У холи сумое ки ӯ кор мекунам, ман кор кунам, ака ҳама расоидам, холи дӯсти наздикора. Иншааллоҳ кор мекунем. Муҳаммадҷон, ин саволи охиронгӣ как ҳаста ки да ҳамин чиз вобастагӣ дорад. Саволи охиронгӣ як мухлисай, ниҳоят ҳамин мухлисои тоҷик ку, брат. Ҳамин хел саволҳои зур метиҳанд ки мутаассифона номуш наистагӣ нест. Бахшиш мепурсум, номуша ё хаттогии маштаг, ё хаттогии маштаг аст, ки ман номуша дагӣ нестам, лекин ҳатман вай мекунам. Почему у Мухаммада почти 6 боёв, но всё ещё он не в главных картах дерётся? Например, вот тот боец из Кыргызстана в главном карте дрался. После Мухаммад заключил контракт с UFC. Почему, вот смысл вопроса, да, почему ты не в главном карте дерешься, Мухаммад? Очень хороший вопрос. Медонен ака, ай ҳисоби стил тактика мешава, қирғиз бениҳоят нағзар тестаи. Тофиқ Мусаева дар Азарбайҷан финиш кард, қатиребе бои года гузарондак. Ай ҳисоби стилам мешава, бениҳоят стили интересен дора, стили ман хеле нест рости гап. Ман ҳаракат мекунам, боя бизанам. И бача ҷанг мерава, и бача действительно бачаи бақувватай. Оралбай, номуш ба филм дуруст. Хати ҳамун Ребеке ки лоиқ казада буд ку, ҳамун Ребецки. Беҳад стили хуб дора, UFC-да интересне, да. Баъд хеле бигем чеҳраи тари вай дора, да. Бигем хеле приятне барои одамо ки тамошо кунам, блин, тамошо мегӯй дар берам бибинам, мекиша мехӯрад.
با این معنا بگویی یا اون آدم خرای بهتر می‌تونی محمد جان با فکر خودت با فکر خودت با فکر خودت ای پریلیم главный карт кай мегзари иншаллоh баъди ҳамин бой рости намедонам акаҷон бридан дар кор постоянно результат нишон дар кор камакак доминировать кардан дар кор иншаллоh мешавад рӯзон ҳама байцо ай прилим сар кардан главный карт рафтан ҳеҷ кас мега аз пеши худ чизе нашуд ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд ҳеҷ мавлоно нашуд мавлои рум барои ҳамин хотир ай ҳамин прилим сар мекунӣ боло мерай на он каса ҳеҷ вақт биёи сразу титулни бой наметан мераб аввал мақсад дар прелимс мезад кори санҳаген дар прелимс мезад ҷастин гейҷи хай ай главный бой ҳамин бача сар гиргет там бори девонае ҳабиб нурмагомедов қати майкл ҷонсон вообще прелимс бояд боша ҳабиб худаш мегӯяд ман то бои майкл ҷонсон сум коркунӣ ман эҳсос накардагем баъди ҳамун рақобат мисол камтар эҳсос кардем ки падарамда якин бор чизе харидадам агар хато накунам мошини чунки хеле вай гуфта буд агар хато накунам ай суми худашам барои чӣ бояд мас вай оташта падаркараги будак зиёвуддин магомедов миллиардер буд я мерседеси вай падаркараги буд ча макларен буд чӣ буд баъд задагӣ будак шаяд ҷанг зад дасталбон макларен дублак шуд муҳаммадҷон муваффақият дуогӯ ҳастем агар ягон дар хайрухуш ягон гап гуфтанӣ бошед барои мухлисо барои мардуми тоҷик марҳамат ҳамавақт мисли ҳамавақта ҳазорон бор раҳмат барои дастгирӣ ки ҳардофа қариб як 5 рақобати охирон вақтҳое да мезадам ки шумода удобне буд тамошо кардан мисол 11-12 шави вай айдоф насиб боша 4-5 саҳарай хезем бондозам бихонена да хондо кунем иншааллоҳ ҳатман вай мешавад интереси мешавад худо хоҳад насиб ман ҳама шак кардаистам ай даст меомадагира результат аз худованд иншоаллоҳ хуб мешавад дуо кунед дар худ ок менависи ку даст ба дуо ниҳат чӣ буд даст ба кору дил ба ёр ёр кис парвардигор амира да раиси шаҳр собиқ раиси шаҳр муҳаммадсаид багдиев дида будам дар як ҷо гап мезана ҳамҷа азиётш кардама хушрӯ гап мезана да мисол ами гапа хушрӯ мега ай ҳамо азиётш кардама мисол рафт хеле ба ёд бисёр дорум ака як дар бораи маълим гап задем як маълима доштем наҷмиддинова тоғози бирам ман мегӯм ман ҳамин маълима дорам ҳамура фақат хабар мегирам акаҷон мисол ҳамура мерам пеш мебинам барое ки приятне мегуфт ки сагеро хуни дил додам ки бо ман ошно гардад надонистам ки саг чун хун хӯрад хунхор мегардад қади ҳамсинфон механдем худо мегуфтем ин саг ин саг одам будаe ба худо ин ҳамун саги гуфтагии маълима одам будаe мисол дар любой соҳа мебинида ай таҳти дӯстӣ мекунӣ ҷурагӣ мекунӣ бародарӣ мекунӣ не ки як пешбоӣ мехӯрӣ ҳамун чиз бениҳоят бигем дар ҳамин мусофирӣ да ҳамун тоғозира ҳаста синфи 6-7 будам акаҷон ҳамин шеър мисол як ҳаёта дар дилам мондагие ва фикр то пирирам мехонамаш иншааллоҳ муҳаммадҷон ташаккури зиёд муваффақият даст ба дуо боше мардум бори дигар ташаккур мегӯем ту яке аз бигем активнитарин файтерҳои тоҷик дар UFC 3 бой дар як сол иншааллоҳ беҳтарин интизорем муҳаммадҷон худо хоҳад насиб ҳазор раҳмати калон акай баъдин шумодам раҳмат мухлисои варзиш пайгирӣ кунем раҳмати калон ташаккур ки вақт ёфтӣ дӯстам ташаккури зиёд